салом алейкум дӯстон, ҳамватанон ва нафарое ки ин лаҳза моро менигаранд. Ин барномаи як саволу як ҷавоб қисми чорумаш мебошад. Ва сараввал мехостам як чиро хотиррасон кунам ки нафарое ки барномаи моро якум бор шуда мебинанд, ин барнома қисми якумаш, яъне ки то ҳол беҷавоб мондааст, ҷавоби худро пайдо накардааст, ва қисми дуюмаш бошад, аллакай ҷавоби худро пайдо кардаасту, ва қисми севуми ин барнома то ҳол беҷавоб мондааст. Нафарое ки нав, яъне ки моро менигаред, як бор даромада, яъне ки як хоҳаи худро бисанҷед, шояд ҷавобро меёбед ва дар мо муроҷиат кунед агар ёфтед. хоб, хулоса мегузарем ба саволи имрӯза. Саволи имрӯза чунин аст, бо диққат бошед. Гап дар бораи ном меравад, номи инсон, номи одам. шумо як номеро бигӯед ки номи юнонӣ аст, Гретсия номи юнонӣ аст, номи занона аст, яъне ки дар ин ном чӣ дида мешавад? Дар чор ҳарфи аввалаш ном як давлат мешавад. хоб, дар се ҳарфи миёнааш бошад, номи як беморӣ бениҳоят безеб мешавад, ва дар се ҳарфи охираш бошад, номи занонаи русӣ пайдо карда мешавад, ва ҳатто ҳамин номро давлатҳои аврупо бисёртар дар гурбаҳои худ ҳам мегузоранд. ва ногуфта намонад ки дар ҳамин номи занонаи юнонӣ боз ман барои шумо осон мекунам, номи як гурӯҳ сарояндаҳои рус ҳам, яъне ки ҷо карда шудааст ва айбайни ҳамин пайдо карда мешавад. ба ҳамин хотир ҷавоби ин саволро агар ёфтед, ба мисли барномаҳои дуюму сеюм ҷавобаш 30 сомон мебошад. Агар ёфтед, дар комментария ҳамин видео нависед. ҷавобҳои шуморо интизорем. Ба ҳамаи шумо бурдборӣ хоҳонем. То барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. Хайр дӯстон.